Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарон, нагзаронед, беҳад муҳима гӯшандозен видеоро падилиса лайк бонед, ки шахсое ки кор меҷӯянд мақсад соҳиби кор шаванд. Мо да 10 устои кладчик дар Корай, дар город Екатеринбург тарафи областш мерем, кор мекунем ва 120,000 ойлик дора. Питание, хӯрок пура бесплатна. Документотона мекина. Одамое ки амиҷа мераванд, мақсад возможно ҳаста ки мумкин аст ки билетотона амиҷа бигиранд аз Тоҷикистон барантона. Худшон документоро мекунанд. Ҳамун фирма, як фирмаи ҷуғрамона, як урусае, одами боварияе. Метавонед ки дар мо номерои мо бинависед, дар описание ҳаст, ватсапда чахчах кунед. Озма дар городи Душанбеда ҳастам, метавонед ки қатъи шумо суҳбат кунам. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.